салом. хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи панҷшанбе 7 апрел тақдим мекунем. додгоҳи олии тоҷикистон ҳукми Фирӯз Табаров, писари вакили дифоъ Исҳоқ Табаровро, ки барои зархаридӣ ва даъвати оммавӣ барои аз роҳи зӯроварӣ тағйир додани сохти конститутсионии Тоҷикистон ба 13.5 соли зиндон маҳкум шудааст, бетағйир гузошт. Фирӯз Табарови 27 сола дар оғози соли ҷорӣ ба зиндон маҳкум шуд ва падари адвокати маъруф Исҳоқ Табаров ин ҳукмро дорои ангезаҳои сиёсӣ номид. Табаров мегӯяд мақомот бо ин роҳ ӯро барои ҳимояи ҳуқуқи соҳибкори зиндонӣ Заид Саидов муҷозот мекунанд. баъди Фирӯз Табаров нисбати писари дигари адвокат Далер Табаров ҳам бо ҷурми хабар надодан дар бораи ҷиноят парванда боз шуд ва ҳоло ин қазия дар баррасии додгоҳ қарор дорад. имрӯз дар Қирғизистон 6-солагии инқилоби 7 апрели соли 2010-ро, ки дар натиҷаи он ҳукумати президент Қурмонбек Боқиев сарнагун шуд, таҷлил мекунанд. раҳбарияти Қирғизистон дар муҷтамаи ёдгории Отабайт барои ёдоварӣ аз он ҳодисаҳо ҷамъ омаданд. Президент Алмозбек Отамбоев гуфт, ки ошӯбҳои мардумии солҳои 2002, 2005 ва 2010 марҳилаҳои сарнавиштсоз дар таърихи Қирғизистон буд, ки кишварро ба самти бунёди давлати озод, демократӣ ва боадолат мебаранд. дар ин маросим, ки бо паради низомӣ шурӯъ шуда бо тиловати Қуръон ба поён расид, раҳбарияти имрӯзаву собиқи Қирғизистон иштирок карданд. 6 сол пеш дар ҳамин рӯз сарбозон ба ҷониби эътирозгарон оташ кушода беш аз 100 нафарро кушта ва 300 нафарро захмӣ намуданд. худи Боқиев, ки дар фасоди сартосарӣ ва тамаркузи қудрат ҳам айбдор мешавад, аз кишвар фирор кард ва то имрӯз ҳеҷ дархости Бишкек барои истирдоди ӯ ба Қирғизистон аз ҷониби ҷумҳурии Беларус қонеъ нашудааст. чаро Минск аз таслими Боқиев худдорӣ мекунад? яке аз саволҳои мо буд ба Айданбек Аҳмадуллу, шореҳи бахши Қирғизии радиои Озодӣ. бояд ба назар гирем, ки ҷумҳурии Беларус Боқиевро як фирории сиёсӣ меҳисобад. бо ҳамин сабаб ҳам ӯро ба дасти ҳукумати Қирғизистон таслим намекунад. шакли пурраи суҳбати мо бо Айданбек Аҳмадуллуро дар сайти интернетии радиои Озодӣ тамошо кунед. дар яке аз маҳаллаҳои шаҳри Хуҷанд, маркази Хайру Эҳсон боз шуд, ки дар он мардуми ниёзманд метавонанд либос, пойафзол ва ё дигар молу колои зарурияшонро пайдо кунанд. масъулони марказ аз сокинон чизҳои дасти ду ва ё нолозимаро гирифта хидмати ниёзмандон пешкаш мекунанд. либосҳо камтар як дусе либосҳое ки дар хона бекор меистод овардан, ки ба касе лозим бошад бигзор гиран истифода баранд. маҳаллаи ваҳдати шаҳри Хуҷанд ҳудуди 5000 сокин дорад ва ба гуфтаи масъулони ин кумитаи маҳалла 300 хонаводаи он камбизоат ҳастанд. дар вилояти Сухт ҳудуди 20,000 хонавода ба ҳайси камбизоат ва эҳтиёҷманд расман ба қайд гирифта шуданд. дар маркази вилоят шаҳри Хуҷанд ҳудуди 1500 оилаи қашшоқ ба сар мебарад. давлат ба онҳо имтиёзҳое мисли нархи пасти обу барқро пешниҳод кардааст ва тавассути кумитаи маҳаллаҳо гоҳ-гоҳ маводи ғизоӣ ҳам тақсим мекунад, вале барои бори аввал як кумитаи маҳалла бо боз кардани маркази Хайру Эҳсон роҳи наверо барои дастиёрӣ дароз кардан ба афроди нодору камбизоат боз мекунанд. дар душанбе рӯзи 7 апрел бизнес форум ё ҳамоиши соҳибкорони Тоҷикистону Покистон баргузор шуд. даҳҳо намояндагони соҳаи тиҷорату соҳибкорӣ аз ҳарду кишвар, умдатан мутахассисони соҳаи пахтаву насоҷӣ, дар меҳмонхонаи Сирена роҳҳои тавсеяи ҳамкориро баррасӣ карданд. назар ба 2 соли пеш нишондодҳои гардиши молу коло дар миёни Тоҷикистону Покистон 1.5 баробар кам шудааст. 200 миллиони соли 2013 то 65 миллион доллар дар соли 2015 расидааст. ҳоло аз Покистон ба Тоҷикистон асосан мандарину картошка ва каме маҳсулоти насоҷӣ оварда ва аз Тоҷикистон ба Покистон ангур бурда мешавад. рӯзҳои 8 то 10 апрел дар сохтмони Кохи Борбад инчунин ҷашнвораи фарҳанг ва тиҷорати молҳои покистонӣ баргузор мешавад. мақомоти Тоҷикистон мегӯянд баъди санҷиши моли дӯконҳои бозори Корвон дар Душанбе беш аз 200 қуттии атри пастсифатро мусодира карда оташ заданд.
масъулини гумруки тоҷикистон мегӯянд таи 1 соли охир ҳудуди 1.5 тонна маводи пардози пастсифат ва қочоқиро аз фурӯш боз доштанд. ба қавли коршиносон дар фурӯшгоҳҳои тоҷикистон пайдо кардани косметикаи занона ё маводи пардози босифат ки аз ҷониби ширкатҳои расмӣ истеҳсол шудаанд хеле душвор аст. табибон мегӯянд истифодаи маводи машкук бо хатари беморӣ ва ё гирифторӣ ба амрози пӯст ҳам меанҷомад. روی من کم ترویج شد. چخیل گفتم که کیم چخیل یک دولچه‌ها پیدا شد. اما روی که حسنی که داشتم بزیبتر شد. با مجبور شدم به دکتر مراجعت کنم و او مبلغی که مثلا اثر را خریداری کردم 10 برابر وی من ضرر دیدم. коршиносон дар суҳбат бо хабарнигори озодӣ гуфтанд ки дар 90% ҳолатҳо дар тоҷикистон маҳсулоти пардозгарии бесифат ва қочоқӣ фурӯхта мешавад. гузориши комили видеоӣ дар ин мавзӯъро аз сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ фейсбук, твиттер, ютуб ва ҳамзаминаи радиои озодӣ барои телефони ҳамроҳ пайдо кунед.